ассалому алайкум дӯстон, мардуми ту подписчикои канали Саудо ТВ 01 ҳама каса хубанд. Тинҷан имрӯз 10 октябр соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ 01. Нархи наво бениҳоят арзон дӯстон. Видеоро сабр карда тамошо кунед. Баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки боша барои фурӯши реклама дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед, дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonтиҷи. Хулас ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта битем. 6-7 сайтҳода реклама мекунем бача азиз. Лайкҳоро монед, подписатсия кунед. Адресҳои хонаҳоро дӯстон мефаҳмонем, ҳамаша мегем, фақат рақамҳои соҳибхонаҳо рӯи экран гузошта мешавад. Мақсади мо чия? Видеоро сабр карда тамошо кунед бачаҳо. Як талайк монед, ҳамин каналда подписатсия кунед. Бовар дорам ки ягон хона, замин, квартира аз ҳамин канал меёбед. Лайк монед, подписатсия кунед, видеоро сар мекунед. Нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. Силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. Чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. Хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунем. Борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. Ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки бениҳоят нархи зур дӯстон. гирду атроф маҳкам кардагиай. мега 210 ҳазораш мегем. 210 ҳазораш мегем, ячи савдо мешавад дӯстон. хона масоҳати 6 сотих замин дорад, дорои 4 ҳуҷра ҳай. 4 ҳуҷра 6 сотих замин. хоб палавина семенблок, палавина яъне ки хишти лои дӯстони азиз. баня дарунаш дай. комнатаҳо 6 ба 3, 2 тош 3.30, хоб 1 тош 7.5 ба 3.10. хулас бениҳоят яъне ки дар ҳолати беҳтарин савдо мешавад. 210 ҳазор дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи ин ки ведӣ мега. 6 сотих 4 хона 210 ҳазор. ҳамроҳи ака занг зан масъя кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор дӯстони азиз. одамое ки аз Ҳисор хона харастен овадиден дар ҳавлӣ. ин тарафо ҷош ободай дӯстони азиз. фақат акада сум дар кор 210 ҳазор савдош мекуна мерава. кадумитон успет карден оши ҷонтон шава. 210 ҳазор. 3.5 сотих замин, гирду атроф маҳкам, дорои 2 дар хона, шикатур кардагӣ тайёр. далнеши маълумотша ака қатӣ занг дада чахчах карда мегиренеш. дохили хонаҳо ин ҳамин ҳолат кардагӣ савдо мешавад. 2 хона 3.5 сотих замин. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрез. нашод нарх 210 та, муомилаи соз дора. калидор баня дора, об свет дора. наздикии мактаб, аптека ҳастай. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% кардагӣ. срочна сум дар кор мефурӯшам. бачако аз думи канали Саудо ТВ рақамҳои WhatsApp дастии соҳибхонаро мегзорам. ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед. 210 ҳазор сомонӣ. лайкҳоро монед, подписатсия кунед. барои реклама дар аввал дар охир рақамҳо мегзорам. занг занед ёки роӣ кунед. чизе боша рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. Саудо ТВ фақат навор мекунад дӯстон. баъдан боз хонаҳоро роӣ мекунед. шумо ва дигаро мо реклама карда сабаби савдошавӣ аввалаш худон баъд мо мешем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 135 ҳазор сомонӣ хонаи назди ҳавлигӣ. марҳамат. ина
бо нагӯянд ки Сауду ТВ барои чӣ намемонӣ хонаи арзон қабулш кунед бачаҳо, айни мо алё кунед. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 8 сотих маҳкам 4 тараф, дорои 2 дар хона 135,000 сомонӣ. ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Чаманоро. хит карден? Деҳаи Чаманоро, ҷамоати Лолазор, ноҳияи Данғара сити. адресҳоро гӯш кунед, мефаҳмонем. 135,000 рақамҳои WhatsApp дастӣ мегузорам, занг занед. хонаҳо мега 5 ба 3 дуюмаш 470 ба 3 дохили хона кухни бания ҳастае, дегдонхона 5 ба 3 боз як ҳезмхонаи 6 ба 3 дорем. хонаҳо ҳуҷҷат доранд, қарору сертификат тамом. об свет ҳаст, оби доимӣ дорем, магазин, масҷид, медпункт ҳаст, мактаб где-то 2,5 километр роҳ масофа дорад. варианти беҳтарин барои харид кардан ва зиндагӣ кардани мардуме ки аз ноҳияи Данғара хонахар ҳастанд. марамат аз думи канали мо занг занед. ба хотирам 135,000 якта лайк шавад, баъд бо комментар кунед аз куҷо хонаи арзон навор кунем. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки хуб адрес шаҳри Кулобай, боғи Ҳабиб территория, як этажа чихел мебинен, 4 ҳуҷрага, масоҳати 10 сотих замин, вон сотих замин дора, 4 хонага, шаҳри Кулоб, маҳаллаи боғи Ҳабиб. дар даруни хона мега хуб яъне ки 3 хона ва як калидори дигар аз пушт ҷойгир аст. кухни, ҳоҷатхона дора, ҳаммом дора, якҷоя кардагӣ, термекс низ ҳастай. хуб дар берун боз ҳоҷатхона дора, як хонаи зимистона дора, беремонтай. нархи хона ҳозираша 250,000, як чинимчи савдои соз дорам. марамат занг за ҳамроҳи соҳибхона WhatsApp-ша мегзорам. аз думи канали мо занг зада метонед. рақамҳои 8990 ахири WhatsApp шунай метонед муроҷиат кунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, дӯстон, боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода ҳай. аз ҳамаи ҷо роӣ мекунанд, аз ҳамаи ҷо навор мекунем, пешкаши мардумӣ ҳамаи ҷо мекунем. бачаҳо азиз, ин хеле ки фақат бачакои ваъда тамошо кунаву бачаҳои ҳисор чашмошон чор чор нигоҳ кунанд. хеле аз ҳамаи ҷо, бохтар, восе, Кулоб, шаҳри наву, ҳисору, душанбеву, тоҷикистон, любой ҷо. хуб 8 ҳуҷрага, 2 этажа, 10 сотих. хуб деҳаи хуҷанашкирон будастай, шаҳри Турсунзода, 260,000 сомон. хона дар ҳолати хубай мега, 4 хона дора, падвал дора, якум дим этаж. хулас ду дар хона ҳай, 10 сотихай, ҳуҷҷатҳо 100% ҳай, савдо мешавад 260,000 сомонӣ. занг за пурсен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ҳаррӯза дӯстон, хонаҳоро мо қабул мекунем, баъдан квартира ҳам мегзорем, хонаи назди ҳавлигӣ мебинем. ҳама тарафа расчёт мегирем да, чунки ҳаст нафаре ки любители квартира ҳай, ҳаст нафаре ки мисол хоҳиши дар хонаи заминӣ зиндагӣ кардан дора. хулас 5-5 ҳархела. оиди квартира дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи стансия, бозори стансия ҳамуҷа хулас қарор дора, 163,000 сомай. 163,000 хона дар пеши бозори станса, 3 этажа ва 3 этажа. хуб тирезаҳо пеши раҳ нигоҳ мекунам мега. хуб маълумоти бештарша метонен зангза бигирен. рақамҳои дастӣ мегзорам. 35 квадрат, як хонага дар 3 этаж, шаҳри Ваҳдати Бостонида қарор дорад. ҳолати коробка, срочна фурӯшӣ. занг за далши маълумотша бигирем. бачаҳо, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ана ин дом бошад дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. ин домон дар Рӯдакиай, 11 этажа хонаи мо ҳай, духонагаҳай, 44 квадратай, ремонтҳои фасони хушрӯзамонавӣ кардагӣ. фақат нафаре дар коре ки бихараву зиндагии шоҳонара сар кунад. ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград фабрикада қарор дорад. бачаҳо азиз, хуб 373,000 сомонӣ. дом 18 этажа, хона дар 11 этаж. хуб лифт часпондагиай, хона ҳама чизи чораш қати савдо мешавад.
ремонт нав кардагиай пул дар кор барои ҳаму фурӯшда мондем бачо мегӯям. Маромад рақамҳои ватсапшон ахир 6006 ба дили пир фақат аз номи канали Саудо ТВ метонен занг бизанен. Якта лайк монен дар канали ма, дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Баъдан мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. Нигоҳ кунед бачаҳо, духонагаҳай 60 квадратае. Хеле сенаҳо дар ин территорияҳо камайда. Ҳамин арзон шанавор мекунем ки мардум зурш бирасаву бихараш. Духонагаҳ 2 этаж 60 квадрат метр ремонташ фасона кардагӣ. Ассалому алайкум, мардуми YouTube мега подписчикои Саудо ТВ. Хонаи мо дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Хона дар чорраҳаи Ҳоҷи Мирзо Бобо қарор дорад. Аз лаби роҳ 200 метр дур. Обсвет пасяни ҳуҷҷатҳо ҳастай. Хона ҳам ай пеш тиреза дорад, ҳам ай қафо тиреза дорад бачази. 320 000 сум, шаҳри Кӯлоб, чорраҳаи Ҳоҷи Мирзо. 321 чинимчи муомилаи содора. Комментария кунем бачаҳо, комментария. Аз куҷо, чанд квадрат, чанд сотих, чандум этаж, то чанд сума хона, замин, квартира дар кор нависонед фақат. Мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. Духонагаҳ квартира дар 7-ум этажай, дар ҳолати коробка 58 метри квадратӣ савдо мешавад. Хоб, ҷураи ҷони ма бошен, дар Ленский район қарор дорад, пеши бозори Сафина да. Пеши бозори Сафина. Хоб, барои ремонт мега, яъне ки иҷозат дора. Духонагаҳай 7-ум этаж 58 квадрат 265 сетанол нархш 265 000 сомон. Аз номи мо ба дили пир муроҷиат карда метавонем. Баъдан дӯстон, наворо чӣ хеле маъқул шид нашид, комментария кунед. Одамое ки аз Русия наворои моро тамошо кардан тонистасен, гузарен дар Telegram канал, силкаш дар таги комментария мондагим бачаҳо. Дар уҷа гузарен бо сифати баланд бе ягон камбуд навороро тамошо кунед. Мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 17-ум этаж қарор дорад. 58 квадрат сехонагаҳ кадиян, сехонагаҳи майда 58 метри квадратӣ. Дар Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. 55 квадрат бахш бача азиз. Сехонагаҳ дорои дар 17-ум этаж ремонти хушрӯи фасон кардагӣ 459 000 сомонӣ, ячинимч арзон мешавад. Салом алейкум мардум, хона дар Зарафшон пеши инфексиони больница қарор дорад. Савдо мешавад срочна, доми 20 этажа, хона дар 17-ум этаж, сум дар кор мефурӯшем. Хоб, дӯстон, навор тамом шуд. Чизе ки ёфтум, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондам. Якта лайк, подписатсия кунем. Баъдан дӯстон, барои реклама рақамҳоро мегзорам. Хонаҳай, заминаи, квартира, чизе боша роӣ кунед. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, сомончида ҳамаст дар ихтиёри шумо. Зинда бошед дӯстон, то навори банда худтона эҳтиёт кунед азиз.